ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳозир ман мехоҳам барои шумо ҳамхе вая нишон диҳам. Киртора нишон диҳам. Ино аз ҳафтум дарвозаи тарафи мираж ба навор гирифтагиам. Метавонед биёед ҳами ҳафтум дарвоза рядои дуюм, сеюм ва чорумаш ҳамхеле либосои занона ҳаст. Материалшон и ваяй жатка бинед, хушрӯдухтагиай хучам ба ҳазур, мисол то размери 54 мешава. Нархаш 150 сомон ира. Набинед. Ҳаст инчунин бо азанаи намуд. Ин намуд то размери 52 дора. Паплиниш паплини доингай. Нархаш 140 сомон, 130 сомон ба фикрам қай. Агар хато накунам. Беҳад ва беҳад хушрӯан. Ана бо 130 сомона кнопочниҳо ҳаст. Ин нархи донаша гуфтаистам ҳамаша. Касоне ки мисол бо оптом гирифтан мехоҳанд ё ки бисёр гирифтан мехоҳанд, метавонанд нависанд, ино бо арзон мешаванд. Ана мин намудаш хушрӯ барои аз ин харидорӣ карда буданд 1-2 нафар. Аз ду тараф кнопка дора, кушода мешава ва боз кирта худаш калони хушрӯ меиста нисбатан ба дигарош. Ана инҷада бо ҳаст набхе новинка. Ям жаткаи 150 сомон. Кисаш сиёҳай бинед дар пеш. Аз як тараф бошад, кнопка дора. Инчунин анамхе ва ё ҳаст. Киртоҳо ҳастай. Материалҳо инаи гулдорош халадокай. То размери 5 ҳаст. Ё бисёрош маламеркан, маладёшкая, маламеркаян. Нархҳои ино 130-120. Ана ин намудош бошад. Дӯстони азиз, мада материалш беҳад маъқул шуд. Материалш намедонам, ба фикрам ки ҳарир баринай. Сабукак бисёрам хушрӯ. Инам маладёшка духтагиай. То размери 52 дора. Яки 52 то ҳами размери 48-50 мешава. Калон нестанд. И тигрш паплинай, вале паплини доинг нест. Айнаиш боша коричневу, сиёҳу дигарш боша. Ино ҳарирай. Материалшон беҳад хушрӯ. Нархошон 130 сомон. Дариҷа ҳаст анами намудои 130 сомони паплин, кушотаки хушрӯ. И то размери 54 ба фикрам дора. Ду рангай. Ина марҳамат, тёмносини ва бардовӣ. Агар дар кор бошад нависед, дӯстони азиз. Инчунин дариҷа двойка ҳастай. Двойкаи 130 сомона. Ин модели навша. Ёдовар мешавам ки дӯстони азиз, ин нархҳои донара ма гуфтаистам. Касоне ки оптом гирифтан мехоҳанд, бо арзон мешава. Ду ранги хушрӯ дораи двойка. Размеришон то 52 ҳастай. Ина марҳамат. 52 некем ҳамин чиза ба назар бигиред ки ино маламеркаянд. Мисол 52 туркӣ нестанд. Ай бишкеканд, ай бишкек размеришон ваяй маламеркаянд. 52-ош 50-48 мешава. Дӯстони азиз, чизи дигаре ки ман мехоҳам нишон диҳам, анамин намуд паплинои навомадагиай беҳад хушрӯ. Гулои новинка. Имрӯза паплиное ки ман пешниҳоди шумо мегардонам. Нархошон оғоз мешава аз 170 сомон ва қиматаш то 250 сомона. Марҳамат, нархи донаша гуфтаистам. Оптанда бо арзонтар мешаванд. Анамино новинкаян ҳамаш. Ҳами қиматтаракаш анамин ваяй поёнош сериян. Анаминоян. 220, 250, 230 ҳам хеле нархи донаш. Оптумаш бо арзон меша. И тарафш боша мисол 170, 180, 160. Хулас ҳамхе нархҳо дора. Бо нависед дӯстони азиз дар масъалаи мисол оптом бо гап бизанем дар WhatsApp. Модаставка дорем. Ана ино ҳамаш нусхаҳои наванд. Ино набуданд. Рангошон беҳад рангои хушрӯвай, рангои хадавояй. Боварӣ дорам ки мехаранд. Ана инҷа поён бинед, лавдоманиш борикакай у дигариша. Иша боша дӯстони азиз, и вишифкора ма аз тарафи Корвон Сити
0.12 дуюм риад ба навор гирифтагӣ ҳастам. марҳамат, касоне дар Тоҷикистон ҳастед, метавонед биёед хитон бинед ва интихоб кунед. то охири видеоро тамошо кунед. беҳад материалҳои хушро нишон додагиам. дар уҷа вая дизайнерскиёи дигар намудошам ҳастай. агар хоҳед нависед. тамошобинони азиз, и боша дигар видеои мояи дигар рӯза. И видеоро ма чанд рӯз ба навор гирифтагим ва ҳамаша якҷоя карда як видео кардам. ҳозир табаққарӣ омадагӣ ҳастам барои яке аз подписчикҳо. табақа мешавад тавассути почта равон кардан, гарчанде ки як моҳам бурава. 2 маротиба ман равон кардам, накафид, хушрӯ рафт. и табақаҳо сар мешава аз инамин 20 сомон. мо майдаш аз 15-20 сомон сар меша, вале сифаташ безебай, хеле ки ба мо савдогар фаҳмонда наминора то 250 сомонара. табақаҳои калоне ки ба фикр не 250 не 280 сомона. 280 сомона иҷада нестай. вай анам табақаҳои 10 одамаян гуфтан. иҷада бинед 4 одама ҳастай. мисол ма ҳозир як 4 одама гирифтаистам. 4 одамаи хушрӯвуш 130 сомонда гирифтам. бо ҳаст 6 одама, бо медонед як нафари дигара 4 одама харида будам 80 сомон ай дигар ҷо. вай сифаташ и бори хушрӯ набуд. иҷа ҳам чанӯрӣ ҳастай, ҳам чормағзӣ. марҳамат, ман и видеоро аз корвон аз рӯ ба рӯи 3 дарвоза ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед худтонам биёед бинед. мухбарои хушрӯ доранд, табақаҳои нағз доранд. набинед кандакорӣ кардагӣ 6 одама 8 одама. дар иҷа боша дӯстони азиз, ҳамин риад паплиное ки ман нишон метиҳам ҳамаш доинган. доингои фасон ҳамаш 100 сомонӣ. марҳамат, нигиндор 100 сомон. кадомеш ки ба шумо дар кор бошад, суратша мисол гиред, дар WhatsApp партоед. ман гап мезанам ки мо чӣ қадar ставка мекунем ва дар чанд муддат рафта мерасад. бинед чӣ қадar гулҳои хушрӯ доранд ҳамашон. сангошонам сангои тозаянд. ягонташ санги дуюмсорт нестай. набинед дӯстони азиз. умед дорам ки писандтон мегардад. анамино доинган. паплинои доинг. нархи донашай дӯстони азиз 100 сом. бо агар касе ки мисол зиёдтар мегира арзонтарак мешава. ази сангои дизайна нишон метам. ана и видеора боша дӯстони азиз. ма аз дигар нуқтаи савдо ба навор гирифтагӣ ҳастам. ана марҳамат. бисёрам ваёи нав омадагиай, гулҳои нав. ҳамаш хушрӯ. ана и гулора дар ёд дошта бошед, гули калонаш буд. и ҳози ҳамон нусхара гулаш камакак майдаш омадай. беҳад хушрӯ харидестиян. нархошон 170-180 сомон. зард шабинед, зард гули фиолетови дора. он нусхаи зарду гули фиолетови дорош нав омад. ина марҳамат, анаи бирӯзови якмуш и гули калонай. дар иҷа боша дӯстони азиз. хостум барои шумо боз ҳам дизайнерскиёро нишон диҳам. и дизайнерскиё нархошон 160 сомонӣ. ина бинед. нархи донаш 160. касе ки мисол оптом мегира бо арзон мешава. вале сангои ино мисли дизайнерскиёи 170 сомона ва 180 сомона